Ассалому алайкум, апаҷону хоҳарҷонои ман. Иншоалло ки ҳама каса хуб ҳастен. Апаҷону хоҳарҷоно ки бароям чак-чак пурсидаистен заказ гирифтанда. Апаҷону хоҳарҷоно ма фақат шаҳраки Ҳисор да ҳамин Ҳисори худмона доставка када метавонам. Дигар ҷода апаҷоно наметавонам ман доставка када. Навори пурраи чак-чак бошад, дар видеоҳом ҳастай, дар комментария закрепид мекунам. И чак-чак бошад, барои иди Рамазона када будам. Навори иям ба наздикӣ иншоаллоҳ мебурояд.